Имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд оғоз ёфт. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафар дар ҷашни Сада иштирок намуда, як қатор иншооти соҳаҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ, корхонаву коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои фарҳангию фароғатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд. Гузориши Рафзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. 8 феврали соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҷашни Садаи ниёгон, таъсиси боғу токзори нав, ифтитоҳи як қатор иншооти соҳаҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ, корхонаю коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои фарҳангию фароғатӣ ва суҳбату мулоқотҳо бо сокинони касбу кори гуногун ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар масъулон истиқбол гирифтанд. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корҳои ободонию созандагӣ бо вусъат идома дошта, ҷашни аҷдодии Сада бо омодагии комили аҳли ҷомеа, рӯҳии ифтихору фараҳмандӣ ва иҷрои ҳама оину суннатҳояш ҷашн гирифта мешавад.